ассалому алайкум дӯстони азиз. Салом ба ҳар як нафари шумо. пеш аз ҳама ба шумо саломатӣ хоҳонам. имрӯз худо хоста бошад якчанд таъбири хобро барои шумо мегӯям. мухлисахон баховатдинова. салом алайкум. ман дар хоб дидам ки дар пеши хоҳари худ худризоӣ ва дар берун бо ӯ зино мекунам. гуфтам хобро баъд аз намози субҳро хондан дидам. ин чандумин бор аст ки ман хоҳарамро ҳамин хел хоб мебинам. ва алайкум салом бародари азиз. ҳамиқа гуфтанем ки хобтон бениҳоят хоби бада. хобҳои бада хубтараш таъбир накунем, ҳаминаш хубтар аст. ҳамиқа мегӯм ки хобтон бада таъбираш. шарофиддин шералӣ. ман зани шавҳардорам. дар хоб дидам аз пистонам шир меояд. чӣ маъно дорад акаҷон? илтимос гӯед. ҳамин хобро дар канал 1-2-3 маротиба таъбир кардагиему. хай боз як бори дигар таъбир мекунем. ҳамин бисёр хобҳое ки шумо менависед дар комментария, ҳамаи ҳамин қариб дар канал ҳаст. дар поиск бизанед, албатта ки мебарорад. сина пистон. синаи зебо дар хоб нишонаи он аст ки шахси гунаҳгор пушаймон мешавад ва мушкилиҳоро рафъ мегардонад. ҷароҳат дар сина нишонаи ошиқист. дард дар сина нишонаи исрофкорӣ аст. баъзе аз уламо мегӯянд ки синаи васеъ дар хоб шаҳодат аз саховатмандӣ ва нармдилӣ аст. агар чизеро дар синаи зан овезон хоб бинанд, ин зан ба зино роҳ медиҳад. синаи калони зан дар хоб нишонаи бадахлоқии ӯст. синаи ширдор аз сарватманд шудан ва тавлиди тифл дарак медиҳад. ҳамзамон нишонаи сабурӣ ва ҳалимӣ аст. пайғамбар Исҳоқ. нафаре ки пайғамбар Исҳоқро хоб мебинад, яке аз ақрабҳояш дучори мусибат мегардад, вале баъди чанд муддат корҳои шахси чунин хобдида рӯ ба беҳбудӣ оварда, қалбаш орому осуда мегардад ва дар насли ояндаи ӯ нафарони зиёде ба пояи ҳокимӣ ва сарварӣ мерасанд. ҳазрати Исҳоқро бадшакл хоб дидан маънои аз даст додани нури чашмро дорад. бародарои азиз, дар ҳаминҷа шумо комментария кардагиен, ҳамун таъбири хоберо гуфтагиен, бигӯен ки ҳамин таъбири хоб аллакай дар канал ҳаст. ё дар поиск битен, ё ки ҳамун канала ҷои видеоҳош рафта поён бирен, албатта ки меёбем. боқӣ сарбаланду хонаобод бошен то видеоҳои дигар. худованд ёру мададгори шумост.